писарчаи хурдакаке ки модараш вафот карда буд болой бозӣ мекард. ҳангоми падараш аз кор баргаштан ногаҳ чашмаш ба писарчааш меафтад. мебинад ки писараш болой бозӣ дорад. мегӯяд ки писарам охир болой бозӣ накун, либосат ифлос мешавад. писар бошад мегӯяд падарҷон, нагуфта будед ки охир мо аз лой сохта шудаем? падар бале писарҷонам мегӯяд. писар бо чашмони ашколу бо чашмони умед ба падар мегӯяд падарҷонам, илтимос ба ман кӯмак кунед то ки модарамро аз нав бисозед.